бача тапак да биё. Автотарак шампион тапак хайрон. Биё бача тапак да биё. Тапак да биё бача. Тапак дорем, тапак дорем. Тапак да биё бача, тапаки оригинал танаги тапак да биё. Биё бача тапак да зар яка тапак. Ина тапаки маҳалли ханаги тапак да биё. Тапак да биё бача, тапак да. Биё бача тапаки оригинал ханаги тапак ами маҳалли шудаги биё бача. Тапак да биё. Тапак. Биё бача, тапак да. Тапак да биё. Тапак да биё бача. Тапак да биё бача. Ина тапаки ханаги дорем, тапак да биё. Ака тапак да бигир тапак. Тапаки фурӯшӣ дорем. Биё бача. Ина тапаки ханаги дорем, тапак да биё бача. Тапаки оригинал да биё. Тапак дорем, тапак да биё. Тапакҳои арзон дорем. Тапак мехоҳам. Ина тапаки фурӯшӣ дорам, тапак. Тапаки оригинал. Азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам, грузоперевозки. Ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳами территория дар бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул, ай худшон мераванд, бора айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат ай бардоро ай рӯи кило зависит мекунад. Шашта номероша мондагим, ин номеро имо, Вайбер, Ватсап дорад. Дута номерои Тоҷикистоншам ҳастай. Шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания акай Бахтиёр ва Баҳромай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад. Бе ягон ташвиш, дӯстони азиз. Номерои телефонаша занг зада маълумоти бештара бигиред. Тапаки ҳам зуб. Хеле тапакаи. Тапаки инам ханаги, тапаки маҳаллӣ. Инам ай говои худам шидаги. И ай базарӣ нест, тапаки беҳад тапаки хушравай да. Не, тапак соз боша бигиремша. Чанд сум ай нархша гапза? Тапаки зӯрай ахи. Беҳад тапаки зӯрай. Э, биё моне тапакати таъриф мекунӣ ту. Е бача, тапаки беҳад оригинал ай, бовар кун. Мо ина чӣ хел бифаҳмем ки тапак соза ё соз не, чӣ хел бифаҳмем? Ахи ина тапаки ҳами ханаги, ханаги, ҳами тапаки маҳалли худ маяқи, и базарӣ нест. Ака гӯш кун, барои проба ку, пештар биё. Пештар. Як аз бигӣ? Е? Ака чашида бигӣ тапака.